бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дили дома дорад барномаи бетанаффус ва ин лаҳза чунамешагӣ бо шумо ман Зарнигори Рустам. Шумо мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадоро гӯш мекунед ва соати дуюми барнома чун ҳамаи шумо огаҳӣ доред мо дар саҳифаи расмии радиои ҳамсаду дар саҳифаҳои сомонаҳои Instagram ва Facebook пешакӣ хабар дода будем, огоҳ карда будем. Мо имрӯз меҳмон дорем яке аз чеҳраҳои намоёни соҳаи варзиш, яке аз варзишгари гӯем моҳире ки аз кӯдакӣ то инҷониб бо ин соҳа ва махсусан таеквондо маъруфияту маҳбубият дорад. Чемпиони мутлақи ҷаҳон оид ба таеквондо дар таърихи Тоҷикистон нахустин нафар Мариямбону Абдураҳимова. Мариям Абдураҳимова албатта бояд гуфт ки тоҷик духтар санаи 25 август соли 2008 дар шаҳри Душанбе дар оилаи зиёӣ ба дунё омада. Айни замон дар синфи 10 дар мактаби 21 пойтахт таҳсили илм дорад ва аз хурдсолӣ бисёр шавқу рағбат дошт ба варзиш. Аз 7 солагӣ аллакай оғоз кард машғул шудан бо намуди балет ва ҳамзамон дар як вақт бо гимнастика ва инчунин бо таеквондо машғулиятро оғоз намуда буд. Аз аллакай хурдсолӣ дорандаги якчанд медалҳои тилло, нуқра дар кишвар ва берун аз кишварро ба даст овардааст. Мариям бояд гуфт ки номзади мураббии спорт оид ба гимнастика таеквондо мебошад. Мариям дорандаи 28 медали тилло, 6 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ дар кишвар мебошад. Ҳамчунин иштирок кардааст дар турнирҳои байналхалқӣ. Бо фахр баланд бардоштааст парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро ва бори дигар қайд месозам ки ӯ чемпиони мутлақи ҷаҳон оид ба таеквондо дар таърихи Тоҷикистон нахустин маротиба аз Тоҷикистон аст. Айни замон меҳмони мо ҳастанд. Хушомадед Мариям. Ассалому алайкум, раҳмати калон. Саломат бошед. Хуб, Мариямбону, аз хурдсолӣ аз кӯдакӣ бо варзиш машғул шудан. Ман дар ҷое дидам маълумот низ пайдо кардам ки албатта ин бо раҳнамоии бештар дастгирии падару модар буд дар оила. Онҳо бештар шуморо гӯем тавсияам доданд то ҷое ки бо варзиш машғул шавед. Анакнун тасаввур кунед, агар гӯем ба дунё меомадеду аз хурдсолӣ раҳнамоӣ намебуд то имрӯз, шумо кадом касбро, соҳаро аз хости дили худатон барои худатон интихоб мекардед агар варзишгар намешудед? Аз хурдсолиам рости гап падарам маро ба варзиш даъват намуд ва амин варзиши таеквондо ба ман хеле писанд шуд ва машқҳоро оғоз кардед? Бале, ва ҳамин варзишро давом додам ва амин то чемпионати ҷаҳон расидам ва чемпион шудам. Ин албатта як дастоварди бузург аст. Чӣ барои шумо ҳамчун варзишгар, чӣ барои Тоҷикистон чун нахустин маротиба дар таърихаш аст? Умуман вақте ки барои махсусан зан ҷинси латиф духтар аз хурдсолӣ бо варзиш машғул шудан, албатта фикр мекунам мушкилиҳои худро дорад. Шояд хастагиҳои ҷисмонӣ, шояд гӯем хоҳиши дигар боз таваққуф кардан, бо варзиши ҳар рӯза машғул нашудан буданд ин гуна фикрҳое ки шояд шумо тарк созед, шояд намехоҳед дигар давом додан, лекин ба ҳар ҳол давом додед. Будам ин гуна мушкилиҳо, ҳолатҳои вазнин дар анамин соҳаи касбии варзиш ки шумо машғул шудед? ҳама амин одамо фикр мекунанд ки духтар наметавонад ба варзиш. Шумо хостед баръаксашро исбот кунед. Бале, ҳамин одамо боварӣ намекарданд ки духтар метавонад то чемпионати ҷаҳонро рафта ва машқҳоро то охира давом дода. Ҷасорат доштанаш бовар надоштанд? Бале, ва намедонам аз тарафи амин хонагиҳо чӣ сахт буд. Амин
назорат сахт буд. бале. мехостанд ки шумо давом диҳед, дар коратон қатъӣ бошед. бале. шумо ҳам мехостед якум ҷода буд. дар якум ҷо. бале. хуб, аз синни 7-солагӣ, аз синни 7-солагӣ шумо бо балет машғул шудед ё кадом намуди варзиш? бале, аз синни 7-солагӣ маро худораҳматӣ бибиам ба балет бурдан. амин бибиам бисёр мехост ки ман балерина шавам ва 4 сол ма давом додам. 4 сол вақти кам нест албатта. 4 сол давом додам ва ҳамин орзуи бибиам барои амалӣ кардан. бале. баъд аз он ман теквандо рафтам ва дар он ҷо чӣ шудам. бо балетро барои чӣ давом надодед? Мушкил буд бароятон ё нахостед? намедонам, ҳамин хел шуд ки ҳамин падарам хост ки ман ба теквандо машғул шавам ва ҳам хел бурда просто мондан ки гуфтан дуруст аст ки Марьям бисёр духтари гапдаро аст. аввал бо хости бибиаш, баъд бо хости падараш. лекин як чиз боиси хурсандист ки хости худи шумо ҳам буд дар ин кор. бале, бале. шумо рағбат ва муҳаббат пайдо кардед ба ин касб. бале. хуб, мегӯем ки ба ғайр аз варзиш ягон машғулияте ки барои худи шумо писанд аст дар хона, дар вақти холигӣ бо чӣ кор банд мешед? вақти холии хонагиро ман дар чӣ мегзарам? толори варзиш бозам? не, беғарзаи варзиш ман ҳар намуди чиз мепазам, ширинӣ мепазам ва як хел вақт амин намедонам. ширинӣ мепазам гуфтед. шириниро дӯст медоред? бале. барои ҳамин аз кӣ омӯхтед? модар ё ки аз саҳифаҳои интернетӣ? аз саҳифаҳои интернетӣ. ихтироъкориро дар пухту пас дӯст медоред? бале. як чизи нав офаридан. натиҷаҳо чӣ хел аст? қаноатманд ҳастанд вақте ки истеъмол мекунанд? мегӯянд Марьям офарин, гап нест. мегӯянд маъқул мешавад шириниҳое ки шумо тайёр мекунед? бале, ҳамада маъқул мешаванд. ба худи шумо чӣ? ҳатман. беҳтарин аст. ин албатта хуб аст вақте ки нобаст аз оне ки бо варзиш машғул мешавед. боз як хусусияти хос барои зан дар зиндагӣ ин пухта тавонистан. ин хеле муҳим аст ва фикр мекунам бояд ҳар як бону тавонад аз ӯҳдаи ин кор баромада ва аввалин муҳорибаи касбии варзишии шумо, аввалин пас аз гӯем як машқҳои зиёд, тамринҳои зиёд, пас аз солҳои як амиқ гузаштанаш, вақте ки дар дохили Тоҷикистон фикр мекунам аввалин муҳорибаи касбии шумо дар дохили кишвар сурат гирифтааст. бале, ҳамин тавр аввалинаш бо кӣ буд? кай буд? дар ёд доред? якумин мусобиқаи ман аз шаҳр берун буд. аз шаҳр берун? бале. дар Тоҷикистон ё ки берун? шаҳри не, дар хотирам нест. дар хотир надоред. фаҳмидан мумкин, чун то имрӯз бисёр гӯем муҳорибаҳо, мусобиқаҳоро паси сар кардед. фаҳмидан мумкин дар соли 2018 инҷо боз ҳаст ҷоми иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Остона. ин нахустин маротиба буд дар соли 2018 муҳорибаи касбӣ. ҳамин мусобиқаҳо дар хотирам нестанд, барое ки ин мусобиқаҳо хеле зиёд буданд, шояд аз ин хотир. бале, хеле зиёд буданд ва дар хотирам аз ҳамаи ҳамин мусобиқаҳо мусобиқаи ҷаҳон ҳаст ҳозир ки дар шаҳри Астана баргузор гашта буд. дар он ҷо ман сазовори 2 медали тилло гаштам ва чемпиони мутлақи ҷаҳон шудам. шумо интизор будед ки чемпиони ҷаҳон мешавед? бовар доштед? чӣ ҳамин пеш аз мусобиқаи ҷаҳон мо дар ҳамин толор дар толорамон як рӯзда 3 бори машқ мекардем
барои ҳамин натиҷаҳои хеле хуб нишон додан ва ба чимон расидем. Мақсад. Ба мақсадмон расидем. Дар як рӯз 3 маротиба, имрӯзҳо ҳам дар як рӯз 3 маротиба машқ мекунед? Рости гап, ман аввал дар варзиши ғайролимпӣ будам. ҳозир уже ним сол мешавад ки ман варзиши олимпӣ гузаштам. Ин теквандо ВТФ мебошад. Дар он ҷо ҳам хеле ҷои назар аст ба даст оварда. бале. ҳозир ман мақсад дорам ки дар варзиши олимпиям сазовари тилло гардам, дар мусобиқаи олимпӣ ва парчами кишварам онро ба боло бардорам. мо низ таманно мекунем бигзорин орзуи шумо ҳамчун варзишгар амалӣ шавад ва дар як рӯз вақти 3 маротиба гуфтед. Аслан вақти тамрин чанд соатро? Як маротиба аз чанд соат иборат аст? Аз 1.5-2 соат. 1.5-2 соат. Бале. Бе танаффус дар он ҷо машқ мекунед тамоми ин вақт? Машқ мекардем. Аз ҳамин саҳар ина мисол мегем то соати 11-12 қариб то нисфи рӯзӣ. Бале. барои варзишгар шудан инсон бояд чӣ дошта бошад ки корашро давом дода тавонад? Характер. Мақсад. Бале. сабру тоқат. боз шумо хубтар медонед чӣ ба шумо ҳар доим кӯмак мерасонд ки мушкил бошад ҳам ба мушкилиҳо нигоҳ накарда машқро давом медодед? чӣ ҳамин ба шумо кӯмак мекард? Кадом фикрҳо, кадом мақсадҳо? насиҳатҳои мураббӣ ва падару модар. Мураббӣ яъне рӯҳбаланд мекарданд. Бале. боварӣ ба шумо бахшида метавонистанд ки шояд мегуфтанд метавонӣ. Бале. дигаро бовар надошт ки зан ғолиби мутлақи чемпиони ҷаҳон мешавад, лекин мураббии шумо доштанд. То имрӯз шумо ягона чемпион дар таеквондои Тоҷикистон ҳастед? Бале. Ягона. беҳтарин аст. идома медиҳем инак пурсиши имрӯзаро, чун меҳмонон ҳамарӯза дар студияи радиои мо қарор доранд, бинобар ин бо Марьямбону суҳбати мо давом меёбад ва айни замон дар бораи касбияти варзиши ин бону сухан давом дорад. Дар таеквондо масалан мегӯянд ки ҳар як намуди варзиш як қобилияти махсусро, як маҳорати ба худаш хосро талаб мекунад. Масалан, балет агар нозикиҳои худро дошта бошад, гимнастика ҳамчунин. Таеквондо махсусан аз варзишгар чӣ талаб мекунад? Чӣ хел маҳорат, чӣ хел қобилият? гуфта метавонед фарқият дар чист? Дар ин ҷо чӣ корҳои каме мушкилтар аст? Чӣ ҳаракатҳои бисёр шояд талаб мекунад? Метавонед гуфта? ҳамин теквондо варзиши осон нест. дар он ҷо ҳамин қатъи мураббият бояд якҷоя бошӣ ва ҳамаш мешавад. Бале. Яъне ки муҳим дар ин кор аз раҳнамоӣ тавсеяи мураббӣ бояд кор кунӣ. Бале. ин фикри ман аст. Ин фикри шумо аст. зиёд ҳастанд духтарҳое ки дар баробари шумо он ҷо машқ мекунанд? мо худмон дар ҳамин мусобиқаи охиронмон тим доштем, қатъи духтаро 5 нафар будем. дар ҳамин мусобиқаи ҷаҳон мо тиммон қатъи сазовари ҷои дуюм гаштем ва хеле тиммон сахт аст. Бале. Пурқувват аст. Бале. байни ҳамдигарии шумо муносибатҳо чӣ хел ҳастанд? рақобат ҳаст, дӯстона ҳаст ё рақобати солими варзишӣ ҳаст? Не, мо ҳамамон дар ҳар як категорияи худмон будем ва кӯшиш мекардем ки ҳама вақт якдигарро бифаҳмем. Якдигарро фаҳмед, дастгирӣ намоед. беҳтарин. Мегӯянд ки агар мардум аҳл бошад, корҳо саҳл мешаванд. нахустин майдони баромади шумо аз Тоҷикистон, мо медонем ки ба ғайр аз остонаи Қазоқистон шумо дар дигар кишварҳо ҳам ҳамчун варзишгар баромад кардаед. Дар кадом кишварҳо буд?
Белоруссия, Ага. Москва, Хуб. бо Казахстан, Туркия. Ага. Дар хотир доред ҳамашро? Дигар дар хотирам нест. дар ёдатон ҳаст дар маҷмӯъ чанд агар пурра карда гӯем ҳамагӣ чанд муҳориба гузарондаед? Дар як мусобиқа? умуман дар тамоми мусобиқаҳо агар ҷамъ кунем гуфта метавонед тақрибан чанд то аст? 20 то аст? 30 то аст? 50 то аст? Наметонам рости гап. дар инамин мусобиқаи охирон ма ба 5 давлат сафар кардед? Не, 5 давлат қатъи муҳориба? бале муҳориба доштед. ва ҳамашон варзишгарои сахт буданд, лекин ман кӯшиш кардам ки якум шавам. беҳтарин. Шумо гуфтед ки муҳориба дар кишвари Беларусия. дар он муҳорибаи шумо бо кӣ буд ва он чӣ хел гузашт? Шумо аз баромади худатон розӣ будед? бале, дар он ҷо ман қатъи Москва задам. Аҳа. қатъи Украина задам ва ҳамаи онҳоро яъне ки мағлуб сохтед? бале. Оҳо, беҳтарин. Онҳо ҳам рақибони бисёр пурқудрат буданд? ҳамаи варзишгар ҳамин чиро дорад. Хуб. бале, ва ҳамин касир бисёртар машқ мекунад, ҳамон ғолиб натиҷаи мешавад. соз нишон медиҳад. бале, ҳамин мураббӣ қатъи як бошӣ, кор пеш меравад. кор пеш меравад. зинда бошед. Хуб, Мариямбону бори дигар қайд мекунем. Ҳамагӣ дар синфи 10 толиби илми мактаб ва бубинед ки чӣ қадар дастоварди бузург дар сатҳи байналхалқии дунё дорад. мо албатта боварии комил дорем ки дастовардҳои аз ин зиёд дар оянда соҳиб мешаванд. Азизон, суҳбати мо давом дорад. Пас аз шунидани бахши тиҷоратии реклама ва таронаи мо боз бармегардем. пайгирии барномаи бетанаффус дар мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадо бошед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дили дома дорад барномаи мо бетанаффус аз мавҷи радиои ҳамсадо бори дигар ёдовар мешавам. имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд чемпиони мутлақи ҷаҳон оид ба таеквондо нахустин нафар дар таърихи Тоҷикистон Мариям Абдураҳимова. бори дигар қайд мекунем ҳоло Мариямбону хонандаи мактаб ҳастанд, дар синфи 10 ҳамагӣ таҳсил доранд ва боз як чизи дигарро мехостам қайд намоям ки аз сини хурдсоли кӯдакӣ ӯ ҳам ба бохчаи забони русӣ рафтааст, ҳам дар мактаб аз синфи якум бо забони русӣ таҳсил мекунад. бинобар ин ман пай мебарам, нигоҳ мекунам ки барояшон душвортар аст пурра комилан фикри худро баён кардан бо забони тоҷикӣ, ҳар чизе ки мехостанд. бинобар ин мо дар ин барнома иҷоза медиҳем ба Мариямбону ҳар чизе ки муҳим аст барояшон дар хотирашон ҳаст, бурдҳо, бохтҳо, мушкилиҳо, рақибони пурқудрат дигар метавонанд бо забони русӣ фикрашонро иброз созанд. Мариямбону, бори дигар хуш омадед. спасибо большое. мо хеле хурсандам ки шуморо дар ин ҷо мебинем. бори дигар рӯз бахайр. барои шумо хаста нашудед аз саволҳои ман? Нет, нормально, продолжаем. чӣ муҳим аст дар варзишгар барои ғолибиятҳо ба даст овардан? чӣ хусусиятҳо, хислатҳо дошта бошад ба фикри шумо? Спортсмене самое главное — это упорство, сила, чтобы спортсмен никогда не падал духом. махсусан рӯҳияш бояд паст нашавад. Да. И, конечно же, поддержка со стороны людей. аз тарафи одамон. Да. рақибони пурқудрати худро дар ёд доред? Был чемпионат в Беларуси в 2019 году, в котором я завоевала первое место. Там были соперницы с Москвы, с Украины, из других стран. Дралась я 3 раунда.
в финале мне было очень тяжело с украинкой драться, но в последние 5 секунд я забрала очки у нее и победила ее. беҳтарин. Хуб, буданд ягон ҳолатҳое ки ғайриадолатмандона буданд, шаффоф набуд, қарори ҳамон гӯем судҳо дуруст набуд, аз нигоҳи фаҳмиши шумо ҳамин хел ҳолатҳо буданд? В Турции, если я не ошибаюсь, в 2023 году был чемпионат, открытый кубок. Там я участвовала и завоевала 2 место. В финале я дралась с болгаркой. Она была тоже очень сильной спортсменкой, но мне кажется, что я ее выиграла там, хотя на самом деле дали победу белорусские. И мне было обидно там очень, но тренер поддержал, как всегда, и сказал, что в следующий раз мы их сделаем. бале, мо боварии комил дорем. Албатта пас аз он шумо боз дастовардҳои зиёдро соҳиб шудед ва шудааст ягон бор дар анамин касби варзиши шумо дар як рӯз якчанд мусобиқа пайдарҳам шуда бошад? Ҳамин хел ҳолат буд дар як рӯз чанд мусобиқа ва шумо қувватон расид ки як рӯз ба чанд муҳорибаро гузаронед? Был один день, у меня был чемпионат и по гимнастике, и по тэквондо. Кажется, это был первый чемпионат по тэквондо. Выступала я. Утром у меня был чемпионат по гимнастике. Я выступила там, заняла 1 место, но на награждение не успела бы остаться. Сестра моя пришла за меня и встала на пьедестал, а я пошла на чемпионат по тэквондо. И там я завоевала 2 место с этим мейкапом, с этой шишкой, которой я выступала по гимнастике. Я пошла на тэквондо и там заняла 2 место. дар як рӯз шумо 2 ҷоро соҳиб шудед ва ба фикри ман ҳастам хушбахттарин хоҳаратон кия меҳнатро ки кардааст дар ҷои якум ки қарор дорад. хуб, боз ягон ҳолати хандовар буд дар амин, чӣ дар балет, чӣ дар гимнастика, чӣ дар баромади шумо ҳангоми да тэквондо машғул шудан? Ягон ҳолати ғайри чашмдошт, ягон ҳолате ки интизор набудед, хандовар буд, рӯй додааст? Гуфта метавонед? Не помню, но самое смешное было это. Дар як рӯза? Да. Бо ороиши рӯй пас аз мусобиқаи гимнастика, зеро ки гимнастика чиро талаб мекунад аз забону нозукӣ, нафосат, латофат ва дар ин ҷо шумо бонуи зебо, дар он ҷо варзишгар. Аҷоиб, як нафарро дар 2 образ нақш дидан. хуб, инак боз идома дорад суҳбати мо бо шумо. чӣ илҳом мебахшад вақте ки шумо хаста мешавед? вақте фикр мекунед ки тамом дигар наметавонам, хаста шудам, монда шудам, мушкил аст, чӣ қувва медиҳад ки боз коротонро давом диҳед? Этих мыслей у меня мало, когда происходит, но чаще всего я пытаюсь вспомнить, что у меня скоро Олимпийские игры через 4 года, и что нужно готовиться, чтобы достичь высоких целей. Аз ҳозир аллакай тайёр дида истодаед? Да, мы уже сейчас готовимся. У нас в октябре месяце чемпионат мира по тэквондо ВТФ. Мы пытаемся всех сильных спортсменов вывести из города, чтобы поднимали свой флаг в других местах. аз пас аз яъне ҳамин соли 2024 пас аз 4 моҳ мешавад? Да. Сахт аст тайёрӣ? Да, сейчас у нас тренировки тоже в день по 2 тренировки пока что. Но в августе месяце мы уже начнем по 3 тренировки. Ва таҳсили шумо дар мактаб халал намерасонад? Школа. Не знаю. Нет, наверное. Школа, наоборот, поддерживает спорт. И
бо шумо фахр мекунанд ки о ҳамсинфи мо Мариам чемпиони ҷаҳон? Фахр мекунанд ҳамсинфонатон? Конечно, на самом деле спорт очень помогает учебе, и учеба в школе тоже. яъне ки омӯзгорон ҳам аз шумо розӣ ҳастанд, аз иштироки шумо дар дарсҳо, ҷавобҳои шумо? Да, всегда, когда мне нужно освободиться с урока какого-нибудь, они меня с удовольствием отпускают, лишь бы я тренировалась. Дастгирӣ мекунанд? Да, но и в школе у меня тоже оценки неплохие. Все нормально. Кадом фанро дӯст медоред бисёртар? Из всех языков, наверное, мне больше нравится литература и английский. аҷоиб. Мариам, ҳамагӣ дар синфи даҳум таҳсил мекунед. Ба ҳар ҳол ман медонам ки ба ғайр аз варзиш ҳам агар мактабро хатм кунед, боз нақша доред ки ба ягон ҷо барои хондан, соҳиби маълумоти олӣ шудан, ба ягон донишгоҳ дохил шудан нақша доред? Пока что я не задумывалась насчет будущего, но сейчас у меня в мыслях только золотая медаль чемпионата мира, а дальше все сложится само. Ки медонад, шояд тарҷумон шаведан забони англисиро дӯст медоред? Дар оянда боз. Хуб, аз лаҳзае ки шумо ба чемпионати ҷаҳон рафтед ва умуман ҷоми ҷаҳонро гирифтед, чемпиони мутлақ шудед, дар ана ҳамон фурсат чӣ гуна ҳиссиёт, эҳсосот шуморо фаро гирифт? Метавонед бо сухан гуфта? Чӣ гуна як эҳсосот, ҳиссиёте ки дар дили шумо, дар фикри шумо, дар сари шумо чарх зад ҳамон лаҳзае ки чемпион эълон карданд? Чӣ хел ҳиссиёт фаро гирифт? Все команды привезли более 100 этих спортсменов, и у нас была самая маленькая команда. Мы привезли, в общем, 27 спортсменов вместе с судьями, если считать. И завоевали достойные медали. И мы знали, что у нас будут нормальные места, потому что у нас тренировки были очень такие жесткие. Мы с намерением туда ехали. Шумо аллакай пеша ки медонистед? аз он ки гӯем сахт буданд анамин машқҳои ҷисмонӣ. Хуб, инак бозам пешниҳод месозем барои шумо саволҳоро. Дар оянда ба ғайр аз ана ҳамин чемпионатҳо гӯем ки як зинаи муайяни таеквондоро шумо хатм кардед. занг аст, шояд қабул мефармоем, бароятон шояд ягон савол доранд. Гӯш мекунем. Алло, алло, ассалому алайкум. Рӯз бахайр, марамат. Номи шумо? Номи шумо? زمین‌بانی شما و رحمت هم خیلی چمپیون‌های تکلیف کردید. سلامت باشید. مرحمت. با مریم بونو اگر سوال داشته باشید. سوال من مریم بونو Не слышно. سوالتون چیست بلندتر؟ دکتری کدام منطقه می باشید؟ بعد همون ورزش با کومیر باید که همون کومیر کی می باشد؟ همون تکواندو. خب تشکر برای سوال. میگویند که شما از کدام منطقه تاجیکستان و در ورزش ایدئالی شما کیست؟ ورزشگری که میخواهید که در آینده با همون مانند شوید، یک ورزشگری شاید مشهورترین دنیا باشد. از کدام منطقه تاجیکستان اصلا؟ از دوشنبه. از دوشنبه. گفتن کومیرشون کیست؟ من کومیر ندارم. فکرم نکردید. سما себе کومیر. анамин хел. مریم میخواد که به خودش مانند باشد و شخصیت خودش یک شخصیت باشد که دیگران عوض کنند. بگذار. بله. سلامت باشید. خب مریم بونو با همه اون نفرانی که در ساحه ورزش هستند یا که به مثل شما نقشه نیت دارند که به ورزش بیایند، چی مصلحت میدهید، چی توصیه میدهید، چی گفتنی هستید، چیش مشکل است در این کسب، چیش خوب است؟ Многим девушкам не разрешают заниматься спортом. Не понимаю почему, но это
как, по-моему, большая ошибка родителей. Они держат заперти, и, не знаю, надо просто слушать сердце. бояд иҷозат диҳанд дастгирӣ кунанд. Бале. духтарҳо ҳам ривоҷу равнақи ёбанд дар соҳаи варзиш. Девушки ничем не отличаются от пацанов. фаҳмидед? беҳтарин аст ва шумо инро аллакай собит кардед ба шунавандагонатон, ба мухлисонатон, ки дар муҳорибаҳо шуморо дастгирӣ мекунанд. фақат аз пушти шумо ҳастанд, бо шумо ҳастанд. ба ҳаводорони худатон, мухлисонатон, ба шунавандаҳои радио чӣ гуфтанӣ ҳастед? Все те, кто меня сейчас слушает, спасибо вам сначала. И я не знаю, наверное, держаться в спорте — это тяжело на самом деле, но если есть сила духа, то можно пойти до конца. метавонад инсон агар ботинан пурқувват бошад, боварӣ дошта бошад. бори дигар хушомадед мегӯем ба радиои ҳамсадо. миннатдории худро баён мекунем барои таваҷҷӯҳ, барои он ки фурсат пайдо кардед, вақт пайдо кардед, омадед, иштирок кардед. мо дар оянда дар соҳаи таеквондо ва умуман дар чемпионатҳо, дар иштироки шумо бароятон дастовардҳои аз ин ҳам баланд, муваффақиятҳои аз ин ҳам назаррас таманно мекунем. бигзор ҳамеша ифтихори миллати тоҷик, ифтихори давлати Тоҷикистон дар арсаи байналхалқӣ бошед. бигзор ҳамеша парчамбардори кишвари мо дар чемпионатҳои дунё бошед. ба шумо албатта амалишавӣ ҳама орзуҳоятонро таманно дорем. Мариам Боно, Рахмати Калон. И сейчас я хотела бы сказать огромное спасибо своим тренерам, которые с детства со мной работали, и родителям тоже. С одной стороны, я думаю, что этот наш город, тут все уютно и нормально. Типа, где бы мы ни были, в каких